ҳамсӯҳбати мо Ҷумъабой Сангинов, собиқ муовини аввали раиси вилояти Суғд, узви ҳайати Тоҷикистон дар музокироти марзӣ бо Қирғизистон, вакили пешин ва аз табибони собиқадори кишвар ҳастанд, ки ба синни 70 расиданд. Муборак бошад. Ташаккур. саволи нахусти мо ин аст, ки ин рӯзҳо саргарми чӣ ҳастед, ба чӣ корҳо машғул ҳастед? барои бисёр нафароне ки қадам ба сину соли нафақа мениҳанд, як муаммои муайяне рӯбарӯ мешаванд. ва ин муаммо он аст, ки ба чӣ кор шуғл бояд варзанд. яъне баъди ба нафақа баромадан шахс бояд ё идомаи фаъолияте ки солҳои зиёд дар роҳрави он қарор дошт бояд бо он шурӯъ кунад, ё ба дигар як кори нав шуғл варзад. барои банда ин муаммо хушбахтона вуҷуд надошт, чунки касби ман ки касби табибӣ буд ва дар ҷабҳаи табибӣ ҳам ба илми тиб машғул будам. баъде ба нафақа баромадан муддати кӯтоҳ гӯё ки саргармии нафақабароӣ ба анҷом расид ва банда ба фаъолияти тиббию илмӣ дар соҳаи бевосита интихобкардаи худ, соҳаи тибби Тоҷикистон машғул шудам ва имрӯзҳо ба ҳайси профессори кафедраи саратоншиносии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон бо номи Абуалӣ ибни Сино ман фаъолияти худро пеш бурда истодам. аз ин 70 соли умр розӣ ҳастед? Масалан, буд ҳолатҳое ки аз он афсӯс мехӯред? албатта ҳар як шахс замоне ки муддати муайяни умр дар қафо мемонад, таҳлилу андешӣ роҳи тайкардаро албатта анҷом медиҳад. ва азбаски худи зиндагӣ як фаъолияти гуногунрангӣ барои инсон пешбинӣ шудааст, дар ин роҳи тайкардаи банда низ рангҳои гуногуни фаъолияти зиндагӣ ҷой доштанд. ҳам рангҳои хеле сафед, шаффоф, пешравиҳо буд, нокомиҳо буд, мушкилиҳои роҳи тайкарда буд ва баъзе корҳое буд, ки аз амали онҳо баъди муҳлати муайян мисли дигар инсонҳои заминӣ банда ҳам афсӯс мехӯрдам. вале дар маҷмӯъ гирем, ман аз гузашти солҳо аз фаъолияти худ, аз зиндагии худ хеле қаноатмандам, зеро пеш аз ҳама ман қаноатмандам аз касбе ки барои худ интихоб кардам. касби табибӣ ки баъди таҳсилот дар донишкадаи тиббии Тоҷикистон онро хатм карда, муддати муайян дар зодгоҳи худ хизмати мардумро ба анҷом расонида, баъдтар барои такмили донишҳои худ ба пойтахти давлатамон ба шаҳри Душанбе, ки барои ман зодгоҳи дуюм ва қавитар ба ҳисоб меравад, баргаштем ва бо тақозои зиндагӣ дар ҳамин шаҳри азиз мо то имрӯз фаъолияти худро пеша кардаем. метавонед баъзан марҳила ё ки корҳои ҳамун муҳиме ки дар хотири шумо наметавонед фаромӯш кунед, чанде аз онҳоро мисол биёред, ки масалан дар гузашта дар чӣ ҳолат буда, имрӯз масалан боиси ҷои афсӯс хӯрдан аст? замоне ки баъди таҳсилот ман ба деҳот баргаштам, ба ҳайси табиб кор мекардам дар зодгоҳи худ ва муддати 3 сол аз тарафи яке аз устодони худ, устоди зиндаёд академик Неъматулло Усмонов, нафарҳо ҳар сол омада таъкид мекарданд, ки устод бисёр хоҳиш мекунанд, ки ту баргард ба шаҳри Душанбе барои аз нав идома додани таҳсилот дар ординатураи клиникӣ ва дигар бахшҳо. ин нуқта барои банда нуқтаи ҳалкунанда дар тақдири оянда буд, чунки мисли ман нафарон дар деҳоти Тоҷикистон хеле зиёданд, вале на ҳамаи онҳо имконияти бозгашт ба пойтахти кишвар, ба дунёи васеъ, ба ҷаҳони васеъи такмили касби худ имконият пайдо мекунанд. ва маҳз ҳамин таъкидоти устод Неъматулло Усмонов боиси баргашти ман ва имрӯз он хизмати кӯчаке ки барои ватан, барои миллат, барои мардум,
барои беморон кардам ва инчунин барои хонаводаи худ кардам, маҳз ба ҳамин амал вобастагӣ бевосита дорад. дар ҳамин росто як амале буд, ки аз он ман борҳо афсӯс хӯрдам. Инам он буд, ки баъди анҷоми таҳсилот дар донишгаҳи тиббии Тоҷикистон, бо сабаби он ки дар рӯйхати шахсоне ки барои идомаи аспирантура ба Москав намерафтанд, ман насаби худро наёфтам, хеле ба ғазаб омада ва ҳамин ғазаби худро боиси он шуд, ки ман таҳсилотро дар шаҳри Душанбе гузошта ба диҳот баргаштам. гӯё ҳамон замон ман коре кардам, ки гӯё ки ман ҷавоби сазовор дода бошам. вале бо гузашти замон борҳо ман андеша кардам, ки ҳамон қадами ман қадами хеле бемаврид буд, зеро дар ҳама кор инсон бояд таҳаммул дошта бошад. мехостам дар хусуси он суҳбат кунем, ки шумо замоне узви ҳайати Тоҷикистон дар музокироти марзӣ бо Қирғизистон будед. чаро ҳамин масъала то ин ҳад печида шуд, шумо ки таҷрибаи зиёди корӣ доред дар ин бахш? ва ин масъала дар ҳақиқат масъалаи барои ҷомеаи мо ниҳоят ҳассос, таъсиррасон аст ва бояд гӯям, ки музокирот байни ин ду давлати ба ҳам хеле наздик, ҳамҷавор, ба ду мардуме ки мансубиятҳои хеле дӯстӣ зиёд доранд, аз соли 2001 ин ҷониб ба вуқӯъ пайваста буд. мо соли 2011 ба ҷараёни ҳамин гуфтушунид пайваста шудем ва нуқтаи муҳимтарин ҳамин аст, ки дар замони шӯравӣ теъдоди муайяни марзи ҷумҳурии Тоҷикистон бо сабабҳои гуногун, аз он ҷумла баъзе омилҳои объективӣ ҳам буд, баъзе омилҳои субъективӣ вобаста ба мавқеъгирии роҳбарони сатҳҳои гуногуни мақомоти идоракунии ҳамон замон, ҳам дар вилоят, ҳам дар ҷумҳурӣ буд. ин чунин аз рӯи фориғболӣ, каме самимияти аз ҳад зиёди мардуми мо, ки хоси тамаддуни мо аст, ва нисбати ҳамсоя, нисбати ҳамҷавор ҳама вақт фикру андешаи хуб дорем, ҳамин теъдоди муайяни марзҳои мо имконияти ба мансубият ба Қирғизистон пайдо карданд. ва ҷои тааҷҷуб он аст, ки дар ягон давлати ҷаҳони имрӯза, вақте ки ин ё он шахсҳои мушаххаси миллат дар ҳудуди дигар давлат хона бунёд мекунанд, манзили истиқоматӣ меандозанд, фаъолияти зиндагӣ пеш мебаранд, талоши ин марз гӯё марзи давлати ман буданро намекунанд. вале дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон, Қирғизистон чунин як амал ба анҷом расид, ки мо нисбати ҳамсояҳо хеле самимият, муносибати хуб доштем. мо аз куҷо гумон доштем, ки ҳамсояи мо омада дар паҳлӯи мо хона месозад ва пагоҳ даъво мекунад, ки не, ин замин замини ту нест, замини мо аст. ҳолон ки ягона ҳуҷҷати қонуние, ки ҳудуди ин ду давлатро муайян мекунад, ин тақсимбандии миллию ҳудудии давлатҳои ҷумҳуриҳои Иттиҳоди Шӯравӣ буд, ки солҳои 1924 ва 1927 дар сатҳи бисёр баланди идораи давлатӣ тибқи конститутсияи замони давлати шӯравӣ қабул шуда буд. ва дигар ягон санаде, ки метавонад имрӯз ин баҳсро аз миён барад ва адолати марзию маъмуриро дар байни ин ду давлат муайян кунад, вуҷуд надорад. мутаассифона тарафи музокирот, тарафи ҷумҳурии Қирғизистон намехоҳанд муросо кунанд бо он меъёрҳое, ки дар ин санади қонуние, ки ман ишора кардам, муайян карда шуданд ва бо ҳазор баҳонаҳо ҳамин музокиротро ба тулӯ мекашанд, ба дерӣ мекашанд ва мутаассифона яке аз сабабҳои ҳал нашудани ин масъала вобастагӣ хеле зишт дорад ба низоми ноустувори давлати ҳамсояи мо, ки мо
умед дорем ки ин низом ба давраҳои наздик устувор мешавад ва мо имконияти ҳал кардани ин масъалаи барои ҳаётан муҳим хусусан барои ҳудудҳое ки ҳудудҳои баҳсӣ ҳисоб мешаванд ҳалли фасли худро меёбад. то ҷое ки шумо маълумот доред, чӣ қадар аз заминҳои Тоҷикистон ба ҷониби Қирғизистон ба иҷора дода шудаанд? оиди теъдоди ин заминҳои баҳсӣ далелҳои муҳим дар мақомотҳои дахтор вуҷуд дорад ва ин чиз хеле дақиқ аз тарафи комиссияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба комиссияи марбутии ҷумҳурии Қирғизистон пешниҳод шудааст. мехостем пурсем ки аз назари шумо Ворух то куҷо анклав ё дар ҷазира Қаламрав ҷойгир аст? дар ягон замон Ворух анклав набуд. танҳо баъди соли 1974 баъзе мушкилиҳои муносибатҳо ки идома ёфтанд бо ташаббуси яктарафии худи ҷумҳурии Қирғизистон соли 1989 гуфтушунии дутарафа ба анҷом расид. як протоколи нотамом ба имзо расида буд, нотамом аз лиҳози қонунӣ ман дар назар дорам ва яктарафа баъзе меъёрҳоро дар шӯрои олии худ муҳокима карда онҳо қарор бароварданд ва тибқи ҳамин қарор гӯё Ворух як анклав дар ҳудуди ҷумҳурии Қирғизистон аст. вале бояд таъкид кунам ки мо харитаҳои ҷиддӣ расмӣ дорем ки дар ягон замон Ворух анклав набуд ва роҳраве ки имрӯз мутаассифона дар атрофи Ворух пайдо шудааст ҳамин аз ҳамон ҳаракатҳои ғайриқонунӣ бидуни муносибати дӯстонии дутарафа сурат гирифта буданд. имрӯз ин мавриди баҳс қарор гирифта шудааст. гоҳе дар ҳамин баҳсҳои марзӣ мебинем ки мансабдорони ҷониби Қирғизистон бисёр ошкоро бештар суҳбат мекунанд, масалан бо расонаҳо, аммо ҷониби Тоҷикистон бештар сукут меварзад. ба назари шумо чаро чунин аст? инҷо як мушкилии муайяне вуҷуд дорад ки асос барои нуқтаи назари шумо шудааст. фарҳанги сиёсии Тоҷикистон фарҳанги сиёсии Қирғизҳо хеле фарқ дорад. ҳамчунон ки низоми сиёсии мо низоми сиёсии Қирғизистон дар мавриди устувории ҳаракат баъди соҳибистиқлолӣ шудан фарқ дорад. аз ин лиҳоз агар дар ҷумҳурии Қирғизистон баъди ин музокирот ҳар нафар метавонад ба худ эб бинад ё имконият диҳад ки бо кадом сохтор набошад, бо кадом воситаи ахбор набошад гуфтугӯ кунад, фарҳанги сиёсии Тоҷикистон як чорчӯбаи муайян дорад ва фикр мекунам ки мо ҳуқуқи интихоби чунин чорчӯбаам дорем. аз ин лиҳоз дар баъзеҳо гӯё ки ба ҳамин андеша меоянд ки мо дар он ҷо сукут мекунем ё ин қадар фаъол нестем. дар асл ин тавр нест ва раванди ин музокиротҳо ҳамавақт ман рӯйрост мегӯям боиси ташвиши тарафи Қирғизистон бештар аст, на он ки боиси ташвиши тарафи Тоҷикистон, чунки мо далелҳои қонунӣ дорем. ҳамсояи мо далелҳои қонунӣ мутаассифона дар даст надорад ва ҳамавақт дар мавриди интихоби асосҳо барои муҳокима ба вариантҳои гуногун ё калавишҳо роҳ медиҳад. шумо пушти ин ҳодисаҳо метавонед ки ягон гурӯҳ ё ки афродеро ки бибинед ки манфиат дошта бошад аз ин баҳсу нуқшаҳо? ман фикр намекунам ки тарафи Тоҷикистон дар ин маврид қувваи дигаре бошад ки ба ин масъала таъсир расонад. вале ман мавқеъгирии тарафи ҳамсояро шарҳ додан наметавонам ва бо назардошти равандҳои гуногуни низоми сиёсӣ эҳтимолияти мавҷуд будани ҳама ҳолатҳо аз назар дур нест. оё барои ҳалли зудтари ҳамин қазияи марз ягон пешниҳоди мушаххас доред? то ҷое ки ман хабар дорам бештар аз 50
баҳсҳои марзӣ байни давлатҳои ҷаҳони имрӯза ҷой доранд ва собиқаи калонтарини ин марз беш аз 111 сол аст. яъне таҳаммул кардан ва зина ба зина барои ноил шудан ба ҳалле ки ҷавобгӯи манфиатҳои миллӣ аст мақсади асосии мо аст. барои ҳамин ман шахсан гуфтан наметавонам дар кадом марҳила ин масъала ҳал мешавад, вале ҳатман ин масъала ба манфиати мо, зеро манфиати мо замини қонунӣ дорад. лекин дар ҳамин ҷо бояд ба як нуқта ишора кунам ки ҳолатҳое ҳаст ки ҳатто гузашт кардан дар камӣ барои ба даст овардани масъалаи бештару муҳимтар, ин ҳам як нишонаи хеле муҳими дипломатии ин ё он давлат ба ҳисоб меравад. шумо табиби собиқадор ҳастед, солҳо дар ин бахш кор кардаед. ҳамин рӯзо ки масалан COVID-19 дунёро ба ташвиш овардааст, мехостам пурсам ки шеваи мубориза алайҳи ин бемориро дар Тоҷикистон чӣ гуна баҳо медиҳед? муборизае ки мо сар кардем ва аз ба ном локдаун ё маҳдудияти шадид дасткашӣ кардем, анамон мусоидат кард дар ҳолате ки ман розиам бо ишораи баъзе расонаҳо оиди нокомилии омори расмӣ, вале анамин омилҳо сабаб шуданд ки дар Тоҷикистон хуруҷи ин беморӣ ба дараҷаи арши аъло ки мисли давлатҳои Аврупоро ё дар мавриди аввал Чинро фаро гирифта буд, фаро нагирифт. ман дар хотир дорам моҳи майи 2020 болотарин рақами гирифторшавӣ 113 беморӣ буд. шумо бубинед имрӯз дар худи Россия 200 000 бештар беморӣ ба қайд гирифта шуд, ҳарчанд ки ин шакли дигари коронавирус аст. барои ҳамин фикр мекунам ки мо тавонистем низоми муборизаро дуруст ба роҳ монем, низоми тандурустӣ тез ба худ омад, корбариро дуруст ба роҳ монд. аз ҳама муҳимаш дар байни мардуми мо оиди ҳамон маҳдудкунии нисбие ки ҷой дошт, ягон эътироз ба миён наомад. аз ин лиҳоз ман ба ҳама мардуми Тоҷикистон сипос мегӯям ки дар ягон ҳолат онҳо зидди чораҳое ки давлат пешбинӣ кард набаромаданд, баръакс ҳамаи онҳо кӯшиш карданд ки ин чораҳоро риоя кунанд. ва ниҳоят анамин мавқеъгирӣ дурусти Тоҷикистон сабаби он шуд ки бисёр давлатҳои ҷаҳон беғараз барои мо ёрдам расониданд. ман ҳамчун мутахассис метавонам бо эътимоди комил гӯям ки кам давлатҳои ҷаҳон буд ки дар байни аҳолӣ дар муддати кӯтоҳ интихоби 5 намуди ваксина дошта бошанд. медонем ки солҳои зиёд дар парлумонам кор кардаед. аз кори худ дар парлумони Тоҷикистон розӣ ҳастед? оё метавонем гӯем ки кадом тар ё тағйирот ба қонун ин пешниҳоди шумо буд? дар мавриди фаъолияти бевоситаи худ дар анкетаҳои шахсии ман ин чиз инъикос шудааст ки дар ҳамон замоне ки низоми тандурустӣ фақат 3 қонуни танзимкунанда дошт, банда 12 лоиҳаи қонунро навиштам, пешниҳоди парлумону ҳукумати ҷумҳурӣ кардам. дар доираи ҳамон пешниҳодҳо бо такмили баргашта аз тарафи ҳукумат ин қонунҳо қабул шуданд ва хушбахтӣ ман аз он иборат ҳастам, аз он ҷумла ки дар танзими низоми ҳуқуқии тибби Тоҷикистон ҳамон навиштаҷотҳои ман дар соли фаъолияти худ дар парлумон имрӯз мевои худро дода истода. беҳтарин лаҳзаи зиндагии шумо кадом вақт буд? метавонед як камтар нақл кунед ба мо? бо назардошти он ки зеҳнияти ман дар муддати 15 соли кор дар сиёсату 15 сол дар идораи соҳаи тандурустӣ хеле ҷиддӣ ташаккул ёфта буд, беҳтарин лаҳзаи ҳаёти ман фикр мекунам ки ин соҳиби истиқлол шудани давлати тоҷикон буд. агар баръакс инро аз шумо пурсем чӣ посух медиҳед? яъне баъдтарин лаҳзаҳо кадомҳо буданд? баъдтарин лаҳза ин фоҷиа ҳаст, вале лаҳзаҳои мушкиле ки баъд ман хеле ҳолати ногоҳ рафтида будам буд. яке аз онҳо чунин буд ки дар замони роҳбари раёсати тандурустии шаҳри Душанбе будан
баъди эродҳои пайдарпай ман яке аз сардухтурони беморхонаи хеле боэътибори шаҳрро аз кор сабукдӯш кардам. асоси ҳам ҳуқуқӣ буд, ҳам асоси касбӣ. вале баъд аз 2 сола дар як маърака ман тасодуфан бо ин хонума вохӯрдам ва ашкҳои шашқатори ин хонума як бисёр тири ҳассосе буд, ки ба мафкурии ман хеле таъсири бад расонид ва ман дарк кардам, ки ҳатто дар ҳамон замон бо доштани асосҳои низомӣ, асосҳои ҳуқуқию касбӣ, барои як нафарро аз кор сабукдӯш кардан хеле ва хеле андеша кардан лозим будааст. адиб ё китоби дӯстдоштаи шумо кадом аст? мағзани асосии бардошти инсон аз тамоми арзишҳои зеҳнӣ ин китоб аст. ва охирин китобе ки ман ба вай таваҷҷӯҳи хеле хоса бори навбатӣ пайдо кардам, ин китобе ки бо ташаббуси бевоситаи Академияи миллии илмҳо дар як қолаби хеле комил ин алқонун фи тибби Абу Али ибн Сино буд, ки ҷавоб ба тамоми муаммоҳое ки имрӯз дар тибби муосир вуҷуд дорад дар ҳамон заминаи донишҳое ки илм ва амалияи тиб дар замони Абу Али ибн Сино дошт ҷавобгӯ буданд. бо аҳли назм ва насри тоҷик аз устод Лоиқ Шералӣ, аз устод Сорбон, Муҳаммад Ғоиб, Ҳақназар Ғоиб, имрӯз Камол Насрулло, Мирзо Шукурзода, аз ҷавонои бисёр Рустами Ваҳҳоб, ин касам нисбатан сину солшон рафта, лекин хеле қалами муассир, қалами ноб доранд ва аз шиносӣ бо инҳо, аз мутолиаи асари инҳо ман хеле таъссуротҳои хуб мегирам. шумо дар умури сиёсат будед ва ҳоло дар илм ҳастед, масалан дар бахши илм кор мекунед. ин ду роҳ, ин ду шоха аз ҳамдигар чӣ фарқ дорад ба назари шумо? дар кадомаш кор мушкилтару пурташвиштар аст? вақте ки ба нафақа баромадам ва баргаштам, баъди таҳлили сатҳи ҳолати ё пешравии илми тибби тоҷик, ман эҳсос кардам, ки як холигии хеле ҷиддӣ дар бағоҷи маҳсулоти илмии худ доштам ва чанд соле ки ман дар нафақа ҳастам, кӯшиш кардам, ки ҳамин холигиро ман пур кунам ва имрӯз ба як дараҷаи муайянам ба андеши худам ва ба андеши нафарон ҳамкасбони ман, рафиқони ман, ба ман муяссар шуд, ки ҳамин холигиро ман пур кунам, яъне аз маҳсули илмӣ. вале ниятҳои нақшаҳои зиёд дорам. агар зиндагӣ имконият диҳад, солимии ҷисмонӣ, солимии равонӣ имконият диҳад, нақшаҳои хубе дорам, ки барои тарбияи аспирантҳо, кадрҳои ҷавон, роҳнамоии онҳо, барои ҳал кардани баъзе мушкилоти соҳа якчанд монография, якчанд китобҳо нависам, ки онҳо дар оянда барои ташаккули амалия ва илми табибони ҷавон хизмат кунанд. ташаккури зиёд барои суҳбати самимиятон. саломат бошед.